истифодаи самараноки замин, вазъи таъминоти озуқавории кишвар, саҳми хоҷагии деҳқонӣ дар фаровонии бозори истеъмолӣ. ин ҳама дар барномаи ҳаёти деҳот аз радиои Тоҷикистон. салом шунавандаҳои азиз, имрӯз дар барнома чаро ҳифзи захираҳои генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ муҳим аст. онҳо ба касалиҳо мутобиқ ҳастанд, ба ҳашарот мутобиқ ҳастанд. онҳо бисёрашон наву намунаҳои тезрас мебошанд, ба дигаргуншавии иқлим бисёр мутобиқ мебошанд ва ҳамаи ҳаминҳо дар корҳои селексионӣ истифода бурда мешавад. оё дар Тоҷикистон намудҳои маҳаллии зироати кишоварзӣ нигаҳдорӣ мешаванд? сафари хизматӣ доштем ба ноҳияи ховарӣ. аз соли 1919 то соли 1958 бобошон, падарашон ва худи маълим то соли 1958 ҳамин шогирдро мекард. осебпазирии навъҳои маҳаллии зироати кишоварзӣ дар шароити тағйирёбии иқлим ба кадом намуди зироат хавфи нобудшавӣ таҳдид мекунад? хавфи аз байн рафтан асосан бисёртар доранд зироатҳои сабзавотии мо, тарбузҳои маҳаллии худамон, помидорҳои маҳаллии худамон, бодрингҳои маҳаллии худамон, сир, пиёз, ҳаминҳо ҳозир аз байн қариб ки рафта истоданд. ба хотири хирмани пурбори деҳқон ин лаҳзаҳо тақдими шумост барномаи ҳаёти деҳот. яке аз мушкилоти ҷиддии сатҳи ҷаҳонӣ дар замони муосир ин паёмади тағйирёбии иқлим мебошад. ба ибораи дигар, гармшавии глобалӣ дар ҷаҳони имрӯза ба як мушкилии ҷиддӣ табдил ёфтааст. ба мушоҳидаҳои экологӣ таи 60 соли охир ҳарорати солонаи ҳаво дар Тоҷикистон ба ҳисоби миёна ба андозаи 1 дараҷа аз рӯи Селсия баланд шудааст, ки қатъи назар аз хоҳиши мо ба олами набототу ҳайвонот таъсири амиқ гузоштааст ва паёмадҳои он имрӯз бармалост. биноан дар шароити кунунӣ ҳифзи захираҳои ирсӣ, генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ яке аз масоили рӯзмарра ба ҳисоб меравад. дар барномаи имрӯза оид ба ин масъала хоҳем гуфт. ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари аграрӣ буда рушди соҳа барои дастрасии шаҳрвандон ба зиндагии шоиста нақши бориз дорад. дар шароити кунунӣ ки сайёраро дар пайи тағйирёбии иқлим буҳрони ғизоӣ таҳдид мекунад, ҳифзи захираҳои ирсӣ, генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ муҳим аст. гузашта аз ин захираҳои ирсӣ, генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ боигарии дилхоҳ кишвар буда то кадом андоза истеҳсол гардидани маҳсулоти кишоварзӣ аз лиҳози экологӣ ба он вобастагӣ дорад. ба хотири ҳифзи захираҳои ирсӣ, генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ дар кишвар маркази миллии ҷумҳуриявии захираҳои генетикӣ Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон амал мекунад. коршиноси соҳа муовини директори маркази миллии ҷумҳуриявии захираҳои генетикӣ Фирӯз Баротов мегӯяд, ки талошҳои кормандони марказ дар самти ҳифзи захираҳои ирсӣ, генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ назаррас аст. дар ин самт зимни мусоҳиба ба мо ҷаноби Баротов иброз дошт, ки маҳз бо ибтикори марказ ва дастгирии шарикони хориҷӣ беш аз 1000 намуду намунаро дар захирагоҳи ҷаҳонии Свалбурги, Норвегия интиқол доданд. тӯли 18 соли фаъолияташ 25 бор экспедисия гузарондем. дар натиҷа то инҷониб 14000 намунаҳои зироатҳои кишоварзиву сабзавотиву дар қатори мевадиҳандро ҷамъоварӣ карда бар деҳқонон нигоҳ доштем. ин мақсади асосии дар он аст, ки дарёфт намудан, таҷдид кардан, оварда дар инҷо омӯзиш гузарондан, баъд нигоҳ доштан дар махсус яхдонҳо ё сардхоне ки дар марказ вуҷуд дорад. мана мисол кадом намуди зироатро мо дар яхдон гузоштем, аксари на баъд аз 9 сол бо як бор дигар бо қувваи сабзиш месанҷем, вале ки кани то чӣ андоза ва қобилияти сабзишро гум накардаст. маркази миллии захираҳои генетикӣ сели фаъолияташ бо ташкилотҳои давлатӣ, муассисаҳои илмии дигар хориҷӣ ҳам ҳамкорӣ мекунад. 1000 намунаҳоят дар Норвегия дар захирагоҳи махсус Свалбург дар зири ях ҳамҷо бурда нигоҳ дошта шуданд.
коршиносон ҷумҳурии тоҷикистонро ҳамчун маркази пайдоиши бисёр зироати кишоварзӣ медонанд. бино ба назари корманди маркази миллии ҷумҳуриявии захираҳои генетикӣ Мавлон Пулодов бори аввал маркази пайдоиши бисёр зироати кишоварзӣ будани Тоҷикистон аз забони академик Николай Иванович Вавилов садо додааст. ин коршинос мутмаин аст ки захираи генетикӣ маводи аввалияи тухмӣ буда барои гузаронидани корҳои илмии селексионӣ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҳифзи он муҳим аст. соли 1926 олими барҷастаи дунёвӣ ботаник биолог Николай Иванович Вавилов дар сессияи умумии иттифоқӣ дар шаҳри Москва баромад мекунанд ва дар қатори 7 минтақаи пайдоиши бисёр зироатҳои дунёвӣ Тоҷикистонро макони пайдоиши гандум, ҷав, нахуд, харбуза ва ҳаминҳо эълон мекунанд. аз ҳамон давра Тоҷикистони мо маркази пайдоиши бисёр зироатҳои кишоварзӣ муаррифӣ карда шудааст. захираҳои генетикии Тоҷикистон ин боигарии давлат аст. ин маводи аввалияи тухмии ҳамаи навъ намунаҳои аввал маҳаллӣ, ҳам авлоди ёбоии онҳо ки дар оянда ино ҳамашон ҳамчун маводи аввалия барои гузаронидани корҳои илмии тадқиқотӣ, гузаронидани корҳои селексионӣ, гузаронидани корҳои тухмипарварӣ ва баровардани навъҳои нав хизмат мекунанд. ҳар як тухмии навъ намунаи маҳаллии мо ҷатои хуби хоҷагидорӣ дорад. яъне онҳо ба касалиҳо мутобиқ ҳастанд, ба ҳашарот мутобиқ ҳастанд. онҳо бисёрашон навъ намунаҳои тезрас мебошанд ва онҳо хусусан ба ҳамин шабу рӯз нигоҳ карда ба дигаргуншавии иқлим бисёр мутобиқ мебошанд ва ҳосили дилхоҳ медиҳанд ва ҳамаи ҳаминҳо дар корҳои селексионӣ истифода бурда мешавад. ҷумҳурии Тоҷикистон кишварест ки бо маҳсулоти сесолнамудаи кишоварзиаш дар бозори минтақа ҷойи намоёнро ишғол мекунад ва талабот ба он кам нест. ҳамсӯҳбати дигари мо мутахассиси соҳа Бахтовар Сатторов мегӯяд ки аз нигоҳи хориҷиён маҳсулоти кишоварзии сесолнамудаи барзгарони кишвар аз лиҳози экологӣ тоза аст. бино ба боварӣ ин коршинос сабаби аслии ин гуна баҳо додан ба ҳифзи захираҳои генетикии растанӣ дар кишвар иртибот дорад ки аз олимони сатҳи ҷаҳонии хориҷӣ баҳои баланд гирифтааст. ба наздикӣ дар Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон як конференсияи байналмилалӣ гузашт ки дар он ҷо олимон аз хориҷи кишвар иштирок доштанд. аз ҷумла аз Эрон яке аз олимони намоён иштирок карда аз ҳамон минбари баланд суханронӣ кард ки дар ҳамин қадар яъне як давраи тезу тунду пурпечу тоб яъне ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист ки маводи яъне генетикии худро нигоҳ дорад. яъне вай борҳо таъкид кард ки он меваву он зироатҳое ки шумо истеъмол мекунед аз ҷиҳати экологӣ нисбат ба дигар давлатҳо тозаву яъне маҳаллитар аст. ин тухмиҳое ки дар ватани мо яъне солҳои зиёд киш карда мешаванд ё ин ки ҳамчун навъҳои маҳаллӣ намудҳои маҳаллӣ интихоб шуданд аз замонҳои қадим киш карда мешаванд нисбат ба тухмиҳое ки аз хориҷ ворид карда мешаванд қобилияти ҳосилдиҳиашон хеле баланд мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон минтақаи аграрӣ буда таъмини устувори рӯзгори мардуми манотиқи кӯҳистон ба соҳаи кишоварзӣ рабт дорад. дар замони кунунӣ намудҳои маҳаллии кишоварзӣ ки ба тағйироти иқлим мутобиқ аст барои амнияти озуқавории кишвар арзиши баланд дорад. намудҳои маҳаллии кишоварзӣ дар навбати худ дар деҳот ва музофоти кишвар аз ҷониби кишоварзони асил нигаҳдорӣ мешаванд. муфассалтар дар ин маврид ҳамсӯҳбатам Мавлон Пулодовро мешунавем. вақте мо бо мардуми таҳҷоӣ суҳбат мекардем аз онҳо аз бобоҳошон аз ҳамоно захираҳои генетикии худамонро дарёфт мекардем дар хонаҳошон ки авлод ба авлод киштада омадааст. як сафари хизматӣ доштем ба ноҳияи Ховарин. муаллим фамилияшон Хоркашов, он кас 93 сола буданд. вақте ки мо дар хонаи он кас будем суҳбат кардем мо олимои рус ва олимои Япония. як сарашро супориш дод ки ҳамун сандуқчаи мана биёред. дар даруни сандуқчаи чӯбиш дар халтаи аз матои пахтагӣ тухми шолиро ба мо нишон дод ва мо пурсон шудем. ӯ гуфт ки ин таърихи калон дорад. аз соли 1919 то соли 1958
در اویله همین معلم باباشون، پدرشون و خودی معلم تا سال 1958 در ناحیه خوانین همین شالی را میکشتند. از همون سال 1958 وقتی که ترقیات خوب شد، مثال برین زیاد شد، شالیکاری زیادتر شد در تاجیکستان، اون کس در ناحیه خوانین که کم زمین است همینه گرفته در خانهش نگاه داشته و با ما به هر یک همین نماینده های ما یک پیاله‌ای دادند که من تقدیم میکنم از سال 1919 تا 58 از 58 به این طرف در همه قطیچه خواب ما همون را گرفته آوردیم. علمان یپن چقدر خرسند شدن که تاجیکستان همین قدر بایگری دارد که انسان و دهقاناش همین چطور را قدر میکند، نگاه داشته میتونند. таъмини амнияти озуқавории аҳолии мамлакат дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар шарикон аз ҷумла созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид қарор дорад ва нигаҳдории навъҳои захираҳои генетикӣ ки барои рушди истеҳсоли маҳсулоти озуқаворӣ мусоидат мекунад аз масъалаҳои мубрами соҳа ба ҳисоб меравад. кадом омил боиси аз байн рафтани захираҳои генетикӣ мегардад? дар ин самт коршиносон аз омилҳои зиёд ёдовар шудаанд. коршинос бахтовар сатторов мегӯяд ки айни замон бинобар сабаби мавриди истифода қарор гирифтани навъҳои бешумори он баъзе аз зироати кишоварзӣ дар маркази осебпазирӣ қарор дорад. захираҳои генетикие ки дар соҳаи растанипарварӣ мо дорем, яъне инҳо солҳои зиёд дар минтақаҳои мо киш карда шудааст ва ба ҳамин минтақа, ба ҳамин обу ҳаво, ба ҳамин иқлим, яъне солҳои зиёд аллакай мутобиқати худро пайдо кардааст. айни замон бештар навъҳои зироати гандум, ҷувори макка, хусусан пахта, инҳо зироатҳое мебошанд ки яъне пайваста навъҳои гуногуни онҳо бароварда мешавад, дар анамин маркази анами осебпазирӣ қарор доранд. дар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҷамъоварӣ, нигоҳдорӣ ва истифодабарии оқилонаи захираҳои генетикии набототи корам оварда шудааст ки яъне эрозияи генетикӣ, яъне ин эрозияи генетикӣ худ чӣ гуфтани гап? яъне талафоти гуногуни генетикӣ ки дар натиҷаи фаъолияти антропогенӣ аз ҷумла истифодабарии исрофкорона ва риоя накардани чораҳои нигоҳдории захираҳои генетикӣ ба вуҷуд омадааст. яъне дар натиҷаи ана ҳамин фаъолияти антропогенӣ ва риоя накардани чораҳои нигоҳдории захираҳои генетикӣ инсоният метавонад ки баъзе навъҳои ҳосилдеҳи зироатҳои гуногунро аз даст диҳад. бинобар ин моро зарур аст ки ана ҳамин захираҳои генетикие ки дорем онҳоро ҳифз ва нигоҳ дорем. бино ба хулосаи Nature Ecology Evolution ки онро пойгоҳи хабарии WLG-Media.ru нашр кардааст, дар давоми 250 соли охир аз рӯи замин 571 намуди растаниҳои тухмӣ нобуд шуданд. муҳаққиқон қайд мекунанд ки ҳамасола ба ҳисоби миёна 2 намуди растанӣ нобуд мешавад. мутахассиси соҳа Мавлон Пулодов дар суҳбат ба мо иброз медорад ки дар шароити кунунӣ дар кишвар дар пайи воридоти тухмӣ аз хориҷа зироати сабзавотӣ хавфи аз байн рафтан дорад. خواف از بین رفتن اساساً بسیارتر دارن زراعت‌های سبزواتی ما. برای چی؟ برای که حاضر از بیرون بسیار هم تخمی‌های درگه‌ها چنان گیبریدها خصوصاً بودرینگ، همیدار، همینها وارد شده استادند. تربوز بسیارتر وارد شده استادند. تربوزهای محلی خودمون، پمیدارهای محلی خودمون، بودرینگ‌های محلی خودمون، سیر پیاز همینها حاضر از بین قریب که رفته استودند. در یک خیلی منطقه من مثال ناحیه فیض‌آباد دوید همون پمیدارهای فیض‌آبادی در دست اهالی هست، لیکن در دیگر جاها بسیارتر حاضر گیبریدها را کشت میکنند. حاصل خوب دارند گیبریدها، لیکن از این دهقان تخم گرفتن نمیتونند، چون که در سال آینده اینا کشت کردن نمیتونند و باید که البته باز همین خرید کنند. نوعهای محلی باشد، چقدری که هر قدر سالی که شما خودتان که کشت میکنید حاصل میگیرید، از تخمی اعلی صفتش میتونید به خودتان تخمی ذخیره کنید و آنها را در آینده کارید. زراعت‌های بسیارتر من همین بنیشتی رفته استودن، این زیادتر من همین زراعت‌های سبزواتی و پالیزی و همینا. بعد در کوهستان وقتی که اکسپدیسیون گذرانیم ما
همه نمودی خروشی هاست، یعنی سلط میگن. اینا هم از بین رفته استودن. خصوصا اولاد یابویی بسیار زراعت های ما، یعنی اولاد یابویی گندم ها، جو ها از بین رفته استوده است که این یکی از گنفاند اساسی همه نمودی زراعت های کشاورزی هم اولاد یابویی آنها می باشد که در کارهای سلکسیونی باید استفاده برده شود. اینها از بین رفته استودند. аз мушоҳидаҳои солҳои охир бармеояд ки мушкилоти вобаста ба тағйирёбии иқлим сол ба сол ба яке аз масъалаҳои сартосарии замони муосир табдил ёфтааст. таъсири он дар ҳама соҳот бармалост. соҳаи кишоварзӣ низ дар ин самт истисно нест. дар чунин шароит то кадом андоза навъҳои маҳаллӣ ва гуногунии агробиологиро дар кишвар ҳифз карда мешаваду нигаҳдории устувор доранд? дар ин маврид назари соҳибназари соҳа Мавлон Пулодовро мешунавем. дар оиди захираҳои генетикӣ гуфта мешавад ки ҳар як шахс, هر یک خوجگی دهقانی، هر یک شخصی که با کشت و کار مثال سر و کار دارد، خوجگی دهقانی بسیار است، تخمی های دوره های قدیم خودش را باید که احیا کنند، نگاه دارند. تأسیس دادن بانک های ذخیره ژنتیکی شخصی را به راه ماند. حاضر در اساس من گذراندن سمینار و کنفرانس و آمدن عالمان ذخیره ژنتیکی بیرونه علاقه در ناحیه مومن‌آباد، در ناحیه مسکو که همدانی حاضرن، در همه جا علاقه ذخیره‌های خوب ژنتیکی در خانه‌های شخص‌های الهید هست که آنها همون تخمی‌های نو و نماهای محلی گرد اطراف خودشان را جمع آورده، کشت کرده و خوجگی‌های در گرد اطراف خود تقسیم میکنند. درباره همین نگاه داشتن همه همینا، مساعدت کردن با همینا، همین ساختن بانک‌های شخصی که اهالی خودش انتخاب میکند، خودش نگاه میدارد و خودش تخمی خودش را تازه میکند و به همسایه و به دیگران میتید استفاده میبرد، همچون یک غذایی از جهت اکولوژی بسیار تازه. این نگاه داشتن و مساعدت کردن به همین نگاه داشتن ذخیره ژنتیکی. дар ҳамин ҳол пажӯҳишгар Бахтовар Сатторов мегӯяд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон стратегияи махсус ва қонунҳои мушаххас амал мекунанд ки он дар ҳифзи захираҳои генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ нақш дорад. ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба ҳифзи захираҳои генетикӣ, ҳифзи маводҳои коллексионӣ бетараф нест. маҳз ин аст ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷамъоварӣ, нигоҳдорӣ ва истифодабарии оқилонаи захираҳои генетикии наводоти корам қабул карда шудааст ки қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқии сиёсати давлатиро дар соҳаи захираҳои генетикии набототи корам ва ҳамавлодони худрӯи онҳо муқаррар намуданд. муносибатҳоро вобаста ба ҷамъоварӣ, нигоҳдорӣ, таҳқиқ ва истифодабарии оқилонаи онҳо бо мақсадҳои пешбурди соҳаи кишоварзӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, экологӣ ва биологӣ, амалӣ намудани фаъолияти илмӣ, таҳқиқоти селексионӣ, таҳсилотӣ, инчунин таъмини нигоҳдории мероси иҷтимоиву фарҳангӣ ва таърихӣ барои манфиатҳои наслҳои имрӯзи ояндаро танзим менамояд. ва агар ҷумҳурии Тоҷикистон чунин қонунҳоро қабул намекард, метавонист маводҳои гуногуни ё ин ки маводҳои зиёди намин генетикиро аз даст диҳад. яъне чӣ хел? яъне бинед ки дар солҳои охир растаниҳои хусусан трансгенӣ ба даст оварда шудааст ки яъне дар соли аввал он ҳосили хуб медиҳад. вақте ки деҳқон онро мегирад, яъне кишт мекунад, дар соли аввал ҳосили баланд мегирад, вай гумон мекунад ки мана ин тухми хуб будааст, яъне он тухми маҳаллиро нест мекунаду онро нигоҳ медорад. вале мутаассифона на дар ҳама ҳолат яъне ӯ медонад ки ин тухми ҳосили хуб медиҳад ва дар соли дуюм вақте ки он кишт мекунад, яъне ҳатто ҳамун масрафи кардагиашро наметавонад ба даст биёрад. бинобар ин ҳамеша яъне ҷумҳурии мо ҳаракат мекунад ки ҳифзи захираҳои генетикиро ба роҳ монда ва парвариши онҳоро дар минтақаҳои парвариш ё ин ки дар шароитҳои гуногун зиёд намояд.
аз мушоҳидаҳо бармеояд ки худи деҳқонони асил бахусус барзгарзанон нигаҳдорандагони асосии тухмиҳо мебошанд. ин аст ки давоми ҳазорсолаҳо тухмиҳои беҳтарин аз ҷониби онҳо истеҳсолу ҷамъоварӣ гардида то ба имрӯз маҳфуз мондааст. ҳамсӯҳбати мо корманди маркази миллии ҷумҳуриявии захираҳои генетикии академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон ки дар чандин экспедитсияҳои марказ иштирок кардааст, мавлон пулодов мегӯяд ки нақши бонувон дар самти нигаҳ доштани захираҳои генетикӣ калон аст ва заҳмати онҳо дар ин самт шоистаи таҳсин аст. ҳар як зироате ки дар ҳавлӣ кишт мешавад, тухмии онро кӣ мебинад? модарони мо, хоҳарони мо, апои мо. ҳамоно мекоранд, ҳамоно интихоб мекунанд, ҳамоно зиёд мекунанд ва ба якдигар ҳамина дастрас мекунанд. мардҳо бисёртар дар берун ҳастанд. ин корҳо дар оиди нигоҳ доштани захираҳои генетикӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон саҳми занҳои мо бисёр ҳам баланд аст. ва ҳамани чӣ хеле ман гуфтам, дар ноҳияи моминободу ховалингу дар ноҳияи ҳамадонӣ ҳамин захираҳои генетикиро занҳо сохтанд. дар ҳавлии худашон, дар хонаи худашон ба тарзи фаҳмиши худашон чоҳ кандагианд ки хушк бошад, дар ҷои салқин нигоҳ медоранд ва ҳар сол ҳамира дар ҳавлии худ дар замини назди хоҷагии деҳқонаашон зиёд карда ба дигарҳо дастрас карда мерасонанд. саҳми занҳо бисёр баланд. якум ҳамо халтаҳошон халтаҳои аз матои пахтагӣ буд. халтаҳое ки нигоҳ медоштанд тухморо аз матои пахтагӣ буд. карбос буд, дигар чизо буд, матои пахтагӣ буд. ҳамон нағз нигоҳ медоранд, синтетика набуд. ва дуюмашон онҳо тухма нағз хушк мекунанданд. мана мо дар захирагоҳ барои таҷдид кардан, барои дар захирагоҳ нигоҳ доштан махсус утоқе дорем ки дар як моҳ 20 рӯз ҳамон тухм нигоҳ дошта мешавад. ва дар онҷа ҳам кондитсионер аст, ҳавои салқин медиҳад, ҳам махсус бо таҷҳизоте аст ки ҳавои гарм мекунад ва ҳамҷа ҳавош мӯътадил аст. ва тухмиро мо то 6-8% намигарӣ онро мефурорем ки ҳамагӣ 6-8% мемонад. баъди 6-8% мондан мо онро тоза карда як бори дигар махсус бо таҷҳизотҳо дорем. баъд дар захирагоҳ нигоҳ медорем ки вай тамоман қариб нам надорад ва доим то 5 сол, баъзиро то 10 сол, мана харбуза то 23 сола қувваи сабзиши худашро гум намекунад. мана модарои мо, занҳои мо ҳам дар хонаҳо тухма нағз якум баъди нигоҳ доштан мехоҳанд ки барои оянда нағз мешӯянд. аз ҳама намуди мисол пардоҳое ки дар болош аст, дар помидор, дар харбуза, дар мешӯянд, хушк мекунанд, дар соя, дар офтоб хушк мекунанд. медонанд ки аллакай барои нигоҳдорӣ тайёр шудааст. мумкин 10% дорад намигарӣ, аз 10% кам. ва дар мо халтаҳо гирифта дар як ҷои ҳам салқин ҳам хушк нигоҳ медоранд. дар ҳамо хонаҳои худашон барои пеш аз буд тухмие ки 2-3 сол нигоҳ доштааст, зиёда 5 сол нигоҳ доштааст. албатта пеш аз кишт барои ҳамин дар ҳақиқат ба худаш чӣ кардан ки ҳамин тухмии ман албатта мебурад, онҳо дар лайлиҳои махсус дори ягон чи тар карда мемонанд. шумораи ман 10 50 ки ҳамин чӣ қадар қувваи сабзиш дорад. ҳамуда нигоҳ карда дар заминам ҳамин миқдор баъд кишт мекарданд ки замин холӣ намонад. ин ба ҳам донишҳои мардуми мо хусусан занҳо медаряд ки ҳамаи ҳамин чиза дуруст чӣ карда баъд тухмиро ба як кас медоданд ё худашон кишт мекарданд. аз таҳлили коршиносони соҳа бармеояд ки ҳифзи захираҳои ирсӣ, генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ омили аслии таъмини аҳолӣ бо ғизои солимӣ аз лиҳози экологӣ тоза буда, он барои расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ мусоидат мекунад. гузашта аз ин ҳифзи захираҳои ирсӣ, генетикӣ ва гуногунии агробиологӣ, ҳамчунин нигаҳдорӣ, барқароркунӣ ва мубодилаи захираҳои генетикии растаниҳо барои гузарондани корҳои илмии селексионӣ маводи аввалия буда он барои дастрасӣ ба маҳсулоти хушсифати экологӣ замина мегузорад. шунавандагони гиромӣ, шумо барномаи ҳаёти деҳотро аз радиои Тоҷикистон шунидед. хайр.